маркази байналмилалии рушди сиёсати муҳоҷират дар ҳамкорӣ бо вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии Иттиҳоди Аврупо рӯзи 4 декабри соли равон ярмаркаи калони ҷойҳои холии кориро ташкил мекунад. ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ дар IT-парки Душанбе баргузор гашта, мақсади асосии он дастгирӣ ва ба кор таъмин намудани муҳоҷирони ба ватан баргашта ҷавонон ва занон мебошад. дар доираи ин чорабинӣ баргузор намудани суҳбату вохӯриҳои ҷолиб бо корфармоён ва гирифтани машварати ройгон оид ба муҳоҷират ва роҳҳои дарёфти кор дар кишварҳои хориҷӣ дар назар дошта шудааст. дар ярмарка марказҳои таълимӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва созмонҳои байналмилалӣ низ ширкат варзида ба муҳоҷирони ба ватан баргашта ва дигар корҷӯён ҷойҳои хуби кориро пешниҳод менамояд. дар маҷмӯъ дар ин чорабинӣ ҳудуди 100-150 корхонаҳои давлатӣ, хусусӣ ва таълимӣ ширкат меварзанд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Бегафарм. Пардифен ҳабро аз дорхонаҳо пурсон шавед. Моро дар шабакаҳои иҷтимоии Оила Тиҷӣ обуна шавед.